All right, I understood. We will meet tomorrow and talk about it. Okay? Bye. See you. Бародари азиз, ба ростӣ ба ту ҳасад мебарам. Бо забони англисӣ бениҳоят хуб гап мезанӣ. Ҷаҳонбиният васеъ ва фикроният ҳам дигар аст. Муҳимтар аз ҳама, ба дилхоҳ давлат сафар карда метавонӣ. Мехоҳӣ мисли ман бо забони англисӣ озодона гап занӣ? Бале, албатта. Пас забони англисиро омӯз. Чӣ гуна, чӣ хел? Бо аудиокурсҳои OneBook дарсҳоро гӯш карда, осон ва фаҳмо аз худ мекунӣ. Ҳар рӯз 2 соат вақт ҷудо намуда, дар ҷои ба дилат мувофиқ дарс мехонӣ. Баъд аз 6 моҳ мисли ман озодона гап мезанӣ. Агар хоҳӣ, худи ҳозир фармоиш медиҳӣ. Беҳтарин мешавад. Метавонӣ омӯзишро аз ҳозир шурӯъ намоӣ. Бисёр осон аст. Ба рақами 3 то 5 81 31 31 занг мезанем ва дар муддати кӯтоҳ дастрас мекунем. Шитобед, худи ҳозир бо 45% тахфиф фармоиш диҳед. Дар давоми 24 соат бурда мерасонем. Бурда расонидан комилан ройгон аст.